салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 14 май ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Абдураҳмон Маматалиев, муовини нахуст вазири Қирғизистон, мегӯяд мақомоти ин кишвар ва Тоҷикистон ба мувофиқа расиданд ки марзи ду кишвар ҳарчи зудтар таъину аломатгузорӣ шавад. ӯ рӯзи 14 май дар суҳбати ихтисосии телефонӣ аз шаҳри Бишкек ба радиои Озодӣ гуфт: мо ба мувофиқа расидем ки ба ҳалли масъалаи марз суръат бахшида шавад. Ба хотири манфиати мардуми кишвар мо бояд қароре қабул кунем ки ба нафъи ду тараф бошад. Зеро агар ҳар дафъа ҳар кас санади худро кашида дар миён гузорад ва то охир пойфишорӣ карда истад, мо метавонем ҳамин гуна то 100 ё 1000 сол биистем. ҳайати расмии Қирғизистон ба раҳбарии Абдураҳмон Маматалиев ва ҳайати ҳукумати Тоҷикистон ба раҳбарии нахуствазир Муродалӣ Алимардон рӯзҳои 12 ва 13 май дар душанбе масъалаи таъину аломатгузории 400 километр марзи ду кишварро баррасӣ карданд. ин музокирот як ҳафта баъд аз он сурат гирифт ки миёни сокинони рӯстоҳои вилояти Суғди Тоҷикистон ва Ботканди Қирғизистон муноқиша сар зад ва аз ҳар ду тараф 25 нафар захмӣ шуданд. як рӯҳонии шинохтаи Тоҷикистон мегӯяд Русия як лонае барои ҷалби ҷавонони тоҷик ба ҷанги Сурия шудааст. ҳоҷӣ Мирзо Ибронов рӯзи 13 май дар суҳбати ихтисосӣ ба радиои Озодӣ гуфт гурӯҳҳои хосу манфиатҷӯ ҷавонони тоҷикро дар Русия махшӯӣ ва сипас ба ҳаракату гурӯҳҳои тундрав шомил мекунанд. вақте ман дар онҷа рафтам, онҷа дар ин масъаларо мо дар ҳамон ҷо вохӯрдем. ба ном ҷиҳоди бигем дар Сурия ҳам 4 кӯдака нишон метам маъноашон бастагӣ куштагӣ, хай ба ҳар ҳол ҳар як одам вайрон мешавад. ҳоҷӣ Мирзо Ибронов, рӯҳонии шинохта аз минтақаи Кӯлоб, ки аз ин пеш ба 12 шаҳри Русия сафар кардааст, гуфт хатари сирояти ифротгароиро ба муҳоҷирони ҷавон дар суҳбатҳояш бо мақомот шарҳ дода аз онҳо хостааст ки ба Русия рафта ҷавонҳоро ба роҳи дуруст ҳидоят кунанд. бовар меравад ки даҳҳо ҷавони тоҷик бо баҳонаи ҷиҳод дар ҷангҳои Сурия иштирок мекунанд. масъулини Тоҷик Содиротбонк мегӯянд ки ширкати дар сарпечӣ аз пардохти боҷи гумрукӣ муттаҳам шудаи Нахуст лизинг ба онҳо тааллуқ надорад. Қурбоналӣ Восиф, сухангӯи Тоҷик Содиротбонк, рӯзи 14 май ба радиои Озодӣ гуфт дар воқеъ бахше аз саҳмияҳои Нахуст лизинг 10 сол пеш ба бонки мазкур тааллуқ дошт, вале Тоҷик Содиротбонк соли 2008 саҳмияҳоро фурӯхтааст. оҷонси мубориза бо коррупсия чанде пеш аз ин гуфт ки Нахуст лизинг 2 ҳавопаймои Боингро вориди Тоҷикистон карда, вале 4 миллион доллар боҷи гумрукиашро пардохт накардааст. ин маблағ баъдан аз ҷониби масъулини ширкат ба фоидаи давлат супурда шуд. дар шаҳри Хуҷанд миёни нобиноён мусобиқоти шашкаву шоҳмод баргузор шуд. дар ин мусобиқа 20 зану марди нобино ва хирабин, ки ба даври ниҳоӣ роҳ ёфта буданд, дар як чойхонаи канори руди Сир бо ҳам нерӯ озмоиданд. ҷамъияти нобиноёни Хуҷанд дар маҷмӯъ 500 нобино ва хирачашмро гирди ҳам овардааст. барои тамошои шакли пурраи ин навор ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.